خب بین دوستان عزیز کدومی که در افیر هستید خوش آمدید. بار دیگر امروز ما گپ میزنیم خطی شما درباره بی‌نظیری‌های شرکت فایبرلیگ. پس از اون که ما برای شما در درس اول فهمیدیم که کنسولتانت اینا باید که از چی کارش سر کند، همش فهمیدیم. اما درس دوم ما این است که باید که وای آموزش گیرد، یعنی معلومات داشته باشد درباره شرکت، درباره امکانیت‌های شرکت، درباره پیشروی کار و دیگر چیزا. و امروز ما می‌خوایم که برای شما معلومات دهیم کمی درباره شرکت فایبرلیگ که چه خیل فایبرلیگ چه خیل شرکت است و چه خیلی خوبی‌ها دارد. و وقتی که شما با همراهی شرکت فایبرلیگ همراه شدید، این خوبی‌ها رو چه خیل می‌توانید که استفاده برید. тугмаи пригласит участников ҳаст ҳамиҷа, кадоме ки дар эфир аст метавонед ки консултантҳои навтонам дар эфир дохил кардан гирд. хоб бинед дӯстони азиз, якум хубие ки ширкати файберлиг дорад, ин калонтарин ширкати шабакавии фурӯши мустақими Россия аст ки зиёда аз 15 сол мешавад дар топ 100 ширкати калонтарини косметика парфюмерии тамоми рӯи дунё файберлиг дохил мешавад, ки ин фахри ҳар як шахсияте аст ки дар ширкати файберлиг кору фаъолият менамояд. ва боз як хубии дигари ширкат дар он аст ки зиёда аз 25 сол мешавад ки дар зиёда аз 46 давлати рӯи дунё мардум маҳсулотҳои файберлига истифода мебаранд. ҳамин сол чӣ хеле ки шумо медонистед дӯстони азиз, файберлига 25 солагиша ҷашн гирифтанд ва мо бениҳоят хурсанд ҳастем ки ширкат тӯли 25 сол мешавад ки бо қадамҳои устувор, бо боварии қавӣ дар бозори ҷаҳонӣ фаъолият карда истодааст. ва агар шумо аҳамият дода бошед, бисёре аз ширкатҳое буд ки дар вақтҳое ки кризис шуда буд, дар вақтҳое ки буҳрони иқтисодӣ шуда буд дар тамоми рӯи дунё, даврое ки коронавирус омада буд, бисёре аз ширкатҳо, қариб 90% ширкатҳои рӯи олам ҳама бастанд, ҳама коршона маҳкам карданд. вале ширкати файберлиг ҳамин хел мустаҳкам фаъолияти худаша давом дод, ки ин фахри ҳар яки шахсиятҳое аст ки дар ширкати файберлиг фаъолият менамоянд. ва хубии дигаре ки ширкат барои мо шумо хабар додааст дӯстони азиз, ин зиёда аз 5 миллион истифодабарандагони доимии маҳсулот аст ки дар файберлиг бе продуксияи файберлиг наметавонанд. яъне 5 миллион одаме ки пастаяна аз файберлиг маҳсулотҳоро харид мекунанд ва ошиқи маҳсулотҳои ширкати файберлиг ҳастанд. ва боз як хубии дигар дар чи аст ки файберлига бисёре аз маҳсулотҳоша дар корхонаи худаш, яъне дар заводи худаш истеҳсол мекунанд, ки ин завод зиёда аз 35,000 метри квадратӣ аст ва дар шаҳри Москав қарор дорад. ман слайдаша дар группа равон кардам, метавонед ки бинед расми завода ки чӣ хел заводи калон аст ва қисми зиёде аз маҳсулотҳо дар ҳамин завод коркард мешаванд ва истеҳсол мешаванду ба харидорон, ба мизоҷон пешниҳод карда мешаванд. ва боз як хубии дигари ширкати файберлиг дар чи аст ки танҳо ва танҳо файберлиг ягона ширкате ба ҳисоб меравад ки дар тамоми рӯи дунё косметикаи кислородӣ истеҳсол мекунад, ки ҳамтояш дар рӯи дунё нест. яъне патенти истеҳсол кардани косметикаи кислородиро дар байни тамоми ширкатҳои рӯи дунё танҳо файберлиг дорад. ва ин боз як зинаи фахри дигар аст барои мову шумо, ки тӯли чандин солҳое шуд ки мо дар файберлиг фаъолият кардастем. мебинед ки ҳар сол як маротиба, ду маротиба косметикаи кислородии файберлиг обновид мешавад ва дар сатҳи нав барои мо шумо пешниҳод карда мешавад. барои шахсиятҳое ки намедонанд ки косметикаи кислородӣ чи аст, мехоҳам камтар фаҳмонам ки косметикаи кислородӣ ин ҳамон маҳсулоте аст ки дар таркибаш навахтен одду дорад, яъне ҳамин тамоми клеткаҳои мурдагии пӯсти рӯи мора, ки аз ин ҳамин ҳавои зарарноки беруна, ки аз дуди мошин асту, дуди заводҳо асту, дигар ҳавои ки дар пӯсти мо залал мекунанд, ҳамун клеткаҳои зиндаи моро маҳкам мекунанд, ғурб мекунанд. ин косметикаи кислородӣ ҳамин ҳавои тозаро аз берун ба дохили пӯсти инсон дохил мекунад, ворид мекунад ва пӯсти мову шуморо
хуб, мулоим ва ҷавону зебо нигоҳ медорад. ва боз як хубии дигари ширкати Faberlic дар чи аст дӯстони азиз, ки мо метавонем фахр кунем. Faberlic аз ҷиҳати истеҳсоли маҳсулот дар тамоми рӯи дунё, махсусан дар байни ҳама ширкатҳои рӯи дунё ҷои аввала мегирад. Барои чӣ? Барое ки дар Faberlic зиёда аз 10,000 намуд маҳсулот истеҳсол мешавад аз рӯи зиёда аз 19 категория. Ва боз як хуби дигараш дар чи аст, ки ҳар сол зиёда аз 1000 маҳсулоти нав, яъне навинка истеҳсол мешавад, ки агар шумо аҳамият дода бошед, вақте ки мо шумо каталога мекушоем, каталога боз мекунем, ҳар як каталоги навда зиёда аз 10-15 маҳсулоти навинка аст, ки Faberlic амин бениҳоят хуб аст, ки мо шумо дӯст медорем маҳсулотҳои навинкаша ва интизор ҳастем, ки тез бароянду харидорӣ карда истифода барем. Ва боз як хушхабари дигарам мехоҳам гап занам, ки маҳсулотҳои Faberlic дорои 34 та патент ва сертификатҳои стандартизатсияи ҷаҳонӣ ҳастанд. Ва аз ҷумла сертификати ҳалол, яъне мо ки мардуми мусалмон ҳастем, бе ягон шубҳа, бе ягон ваҳм метавонем ки маҳсулотҳои Faberlic худамон истифода барем ва ба дигарон пешниҳод намоем. хоб, дар кадом категорияҳо Faberlic маҳсулот истеҳсол мекунад? Дар категорияи уход залитсон, яъне маҳсулотҳо барои рӯ, уход заваласами барои мӯи сар, уход за телом барои нигоҳубини бадан, косметикаву макияж, парфюмерия, хушбӯйкунандаҳо, маҳсулотҳо барои мардона, детская косметика, маҳсулотҳо барои тозагии хона, маҳсулотҳо барои варзиш, либосҳои занона, кӯдакона, мардона, пояфзоло, маҳсулотҳо барои солимӣ, маҳсулотҳо барои нигоҳдории вазн, маҳсулотҳои таҳпӯшо ва соли охир боз маҳсулотҳо баромад барои аз франсузская серия, ки хеле ки шумо медонед Faberlic ширкати биосира харидорӣ кард ва боз мо бисёре аз маҳсулотҳои зиёди ширкати биосира низ харидорӣ карда истифода бурда истодаем. Ва боз плюс амин соли гузашта барои мо шумо ба линейкаи маҳсулотҳои Faberlic дохил шуда бо американскии биоактивни добавкаҳои Molecular Force, ки бениҳоят иловакунандаҳои ғизоии табиӣ олӣ ҳастанд барои солимии моро нигоҳ доштан ва ассортимент ва шумораи маҳсулотҳои ширката ин линейкаҳо зиёд карданд. ва дигар хубие ки ширкат барои мо шумо пешниҳод мекунад, дӯстони азиз, ин аст, ки Faberlic бениҳоят маркетинг плани шедри дорад, ки ҳар як шахсията новобаста ки шумо ки ҳастед, чӣ ҳастед, хонда метавонед, навишта метавонед, ягон ҷо маълумоти олӣ доред, надоред, фарқ надорад. тамоми одаморо вобаста аз меҳнату ҳаракатшон содиқона ва адолатпарварона пул метиҳад. яъне чӣ қадаре ки шумо меҳнат кардед, ана ҳамон қадар шумо метавонед ки ба даромади калон бароед. агар ки шумо дар ягон корхонаи дигар кор кардаиста бошед, ё ки ягон ҷода кор кардаиста бошед ки уҷода несправедливӣ аст, яъне адолат нестай, уҷа тағабозӣ, одамое ки таға доран, пули хуб мегиранд, вазифаҳои баланданд, дар Faberlic тағабозӣ гуфтани гап нест. дар Faberlic ҳар кас вобаста аз меҳнату ҳаракаташ, чӣ қадаре ки ҳаракат кард, бизнесша калон кард, одам даъват кард, командаша омӯзиш дод, ҳаракат кард, пешравӣ кард, командаша калон кард, ҳамон қадар даромади калон гирифта метавонад. ва боз як хубии дигар ширкат дар он аст, ки шумо метавонед ки танҳо ва танҳо дар Faberlic бизнеси худатона аз нол, яъне ягон чӣ надошта бошед, мисол влажени надошта бошед, масалан пул надошта бошед, ё ки намедонам ягон шинос надошта бошед, фарқ надорад. дар кадом ҳолате ки шумо бошед, шумо метавонед ки бизнесона аз нол, бе сарфаи маблағ, бе ягон риск кардан, бе таваккал кардан сар кунед ва ба даромади калон бароед. ана ҳамин масалан як имконияти олии дигар аст, як хубии олии дигар аст, ки Faberlic барои мо шумо пешниҳод мекунад ки истифода барем. ва хубии дигаре ки дӯстони азиз
ширкати Фаберлик барои мову шумо пешниҳод мекунад ва махсусан мардуми Тоҷикистон метавонанд ки ба боварии комил бизнесшонро пеш баранд. Ин он аст ки Фаберлик дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон қонунӣ фаъолият мекунад ва шумо ҳамчун соҳибкори инфиродӣ метавонед ки шаҳодатнома кушоед, иқтибос мекушоед ва ҳамчун соҳибкори инфиродӣ дар давлат налог месупоред, пенсиони фонд месупоред, шумо да стаҷи корӣ меравад ва ҳар 14 рӯз 21 рӯз дар картаи шумо пул мегзарад, яъне ҳар каталог чӣ қадар меҳнат кардед пултона гирифтан мегиред. Ранги шахсиятое ки оддӣ дар дигар корхонаҳои қонунӣ давлатӣ кор мекунанд, инам барои шумо ҳамин хел бизнеси қонунӣ аст ва шумо метавонед ки бе ягон таваккал, бе ягон тарсу ваҳм кортона сар кунеду пешбарӣ намоед. Ва боз як хубии дигари Фаберлик дар чи аст дӯстони азиз, барои одамое ки масалан дар дигар давлатҳо ҳастанд ё ки барои одамое ки масалан намехоҳанд ки наздикошона, хешу таборшона ба бизнес даъват кунанд. Ин имконияти олӣ барои шумо аст дӯстони азиз. Чи аст имконият? Фаберлик бизнеси ҷаҳонӣ аст, бизнеси байналмилалӣ аст. Яъне шумо метавонед ки аз хона шишта дар зиёда аз 46 давлати дуруи дунё бизнесона пеш баред. яъне шумо метавонед ки танҳо тавассути чӣ? Тавассути телефони мобилиятон кортона пеш баред. Агар ки шахсиятое бошанд ки боз забон донанд, масалан бо дигар шахсиятое ки аз дигар давлатҳо ҳастанд забон донану забон як карда тонанд, шумо боз тезтар метавонед ки пешравӣ кунед. амин якчанд вақт пеш мо дар Хуҷанд дар омӯзиши партнёрои ширкат иштирок доштем. Анна ва Антон Конунви аваё гуфтанд ки Фаберлик дар Мексика кушода шудааст ва ваё аллакай уже аз Мексика директори худашро ёфтиянд. Бинед ки шумо дар Тоҷикистон шитагед ёки дар Россия шитагед, дар Мексика одам ёфтед ва я тарбия кардед, вай директор шуд, ёки дар Туркия, ёки дар Ӯзбекистон, ёки дар Озарбойҷон, ёки дар Россия, ёки дар дигар давлатҳо, фарқ надорад. ин имконият бениҳоят барои мо шумо як дастрасии калон метавонад диҳад ки мо ҳаматарафа метавонем ки кормона пеш барем. ва инҷа ба реҷаи озод аст дӯстони азиз. Чанд қае ки шумо вақт ҷидо мекунед дар ин бизнес, ана ҳамон қадар шумо метавонед ки пешравӣ кунед. ва хубии навбате ки мехоҳам барои шумо гап занам дӯстони азиз ин аст ки шумо дар Фаберлик вақте ки ҳаракат кардед, пешравӣ кардед, бизнесона калон кардед, оянда метавонед ки ҳамин бизнесона ба фарзандотон ба мерос гузоред. яъне ҳамин даромаде ки гирифтесед, ҳамин командаи калоне ки доред, ҳамира шумо бе ягон тарсу ваҳм, бе ягон масалан ин ки бизнес шумо месӯзад ё ин ки ин хел бизнесона метавонед ки ба мерос гузоред. яъне бизнес ба наследство гузошта мешавад. падар метавонад ба писар гузорад ёки ба духтар гузорад, модар метавонад ки масалан ба духтараш гузорад. ҳамин хел яъне бизнесона шумо метавонед ки ба фарзандотон ба мерос гузоред ва ҳамин мероси гузоштаи шуморо онҳо пешбарӣ намоянд. ин буд дӯстони азиз якчанд хубиҳои аввалин дараҷае ки ширкати Фаберлик дошт. агар ки мо хубиҳои Фаберлик амир собега гап занем, дар бораш гап задан мегирем, тамом намешавад. лекин аввалин дараҷа он беназириҳое ки ширкат дошт, ман дӯстони азиз барои шумо слайд тайёр кардам, пешниҳод кардам. марҳамат гиред, изучат кунед, хонед, аз ёд кунед, аз худ кунед ва дар командатон, дар консултантҳои навтон, дар одамое ки масалан дар командаи шумо оянда мебиёянд, ва ёда метавонед ки пешниҳод намоед. саломат бошед. ба ҳамаи шумо муваффақият, бурдборӣ, баракати кор.